барномаи маълумотҳоро такмил медиҳем. дар барнома барои нишон додани майдони дуюми ҷадвали пас боз як майдони матнӣ намерасад. ба форма майдони матнӣ гузоред. қиматҳои хосиятҳои онро тағйир диҳед. бе қимати хосияти name txt description-ро бахшед. хосияти enabled баробари false ва ба хосияти текст сатри холиро бахшед. агар ҳозир шумо барномаро ба кор сар диҳед, майдони матнии txt description ҳеҷ чизро нишон намедиҳад, азбаски он бо элементи date1 пайваст не. ба хосияти date сорси майдони матнӣ date1-ро интихоб кунед. ба хосияти date fields бошад description-ро интихоб кунед. проектро сабт кунед. барномаи такмилдодаамонро ба кор сар медиҳем. барномаи маълумотҳоро ба кор сар диҳед. бо ёрии тугмаи элементи date1 кӯшиш кунед ки аз як сабт ба дигараш гузаред. чӣ хеле ки мебинед он ду майдони ҷадвали пасро нишон дода истодааст. барномаро бо пахшкунӣ ба тугмаи выход маҳкам кунед.